Сандуқчаи Зулбиё, силсилафилми тасвирӣ. Филми 12-ум. Чӣ субҳи босафо! Хоболуд шудаи, Вафодор? Субҳидан хобидан дуруст нест. Хабар дорӣ, баҳор омад. Кӣ омад? Баҳор? Ҳозир ман вайро сур мекунам, чунон тарсонам, ки Ваҳ, табиат чӣ қадар зебо шудааст! Баҳор омад, баҳор омад, баҳори лолазор омад. Баҳор меомадааст. Аз афташ меҳмони хеле азиз аст, пешвоз мегирам. Салом, Офтоб! Субҳ ба хайр, Вафодор! Субҳ ба хайр! Ту дар он ҷо чӣ кор мекунӣ? Ягон гурба дидӣ? Ту хобидан гир, аммо ман меҳмони олиқадрро пешвоз мегирам. Модарат гуфтанд, дар роҳ будааст. Кӣ будааст меҳмони олиқадр? Баҳор. Баҳор? Баҳор меояд? Эҳеҳей, ман баҳорро пазмон шудам! Ман баҳорро дӯст медорам! Манижа, баҳор меояд, баҳори лолазор меояд! Зуд ба хонаи мо биё! Баҳор аз ин роҳ намеояд, Вафодор. Аз кадом роҳ меояд? Аз ин тараф? Нодон, баҳор аллакай омадааст. Вай аз сари девор даромадааст ё аз мӯрии хона ё Ёёро мон, Вафодор, баҳор одам нест. Баҳор фасли сол аст. Фасли гулу лола расид. Акнун рӯзҳо дарозу ҳаво гарм мешавад. Баҳорро сур намекунанд, сур карда ҳам намешавад. Баҳорро хурсандона пешвоз гирифтан лозим. Чизе нафаҳмидам, сарам тамоман қаранг шуд. Ту дар умрат бори аввал баҳорро пешвоз мегирӣ, барои ҳамин фаҳмиданат душвор аст. Лекин ҳайрон нашав, Вафодор. Ана, ба атроф нигоҳ кун, дар ҳама ҷо баҳор дида мешавад. Нигоҳ кун, Вафодор, гирду атроф дигар шуда истодааст. Сармо рафта, гармо меояд. Ана, ях об мешавад, буғчаҳо мешукуфанд, офтоба гармтар шудааст, гунҷишкак суруд мехонад, сабзаи нав дамидааст. Пагоҳ фардо бойчечак ҳам мерӯяд. Ҳа, акнун камтаракак фаҳмидам. Нигар, Вафодор, боз як ду ҳафтаи дигар мегузарад ва аз барф ҳеҷ чиз намемонад. Салом, Бежан! Субҳ ба хайр, Вафодор! Баҳори нав муборак! Ба ту ҳам муборак бод, Манижа. Манижа, ман мехоҳам як ду ҳафта хоб кунам ва бедор шуда баҳори ҳақиқиро бинам. Зимистони хунук ба дилам задааст. Ин қадар дуру дароз хобидан душвор аст, Вафодор. Ту шабона дуруст хоб намеравию 2 ҳафта чӣ хел хобат мебарад? Аммо ман мехоҳам. Симурғро даъват кунем, ёрӣ мерасонад. Ҳа, Симурғ метавонад. Салом, Симурғ! Салом, бачаҳо! Салом, Вафодор! Симурғ, ман Медонам, ту чӣ гуфтан мехоҳӣ. 10-15 рӯз як зайл хобидан мехоҳӣ. Мехоҳам, мехоҳам. Баъд бедор шуда баҳори ҳақиқиро дидан мехоҳам. Баҳори ҳақиқиро хобида не, ҳар рӯз пешвоз бояд гирем. Оҳо, дар ин фасл бисёр хобидан хуб нест. Ягон фасли сол мисли баҳор ин қадар зебо нест. Баҳорро арӯси сол меноманд. Бале, Бежану Манижа рост мегӯянд. Вақти гулу лола аст, вақти кишту кор аст. Бояд ниҳолшинонӣ кард, бояд Чӣ хел кишту кор? Ниҳолшинониаш чист? Симурғ, шунидан кай бувад монанди дидан? Биё, ба тамошои баҳор равем. Вафодор дар вақти сайр баҳорро бо чашми худаш дида мефаҳмад. Бигузор гуфтаи шумо шавад. Мо ба Вафодор чӣ фасл будани баҳорро мефаҳмонем. Вафодор, дар баҳор ҳама чиз бедор мешавад, ҳам дарахтон, ҳам ҳайвонҳо, ҳам гулҳо, ҳам Магар дарахтон хоб мераванд? Албатта, дар вақти сармо, дар зери кӯрпаи барф дарахтон ҳам хоб мераванд. Вақте ки баҳор омаду ҳаво гарм шуд, шоху навдаи дарахтон гарм мешавад, муғчаҳо бедор шуда мешукуфанд. Ана бубин, ин муғчаи дарахт шукуфта нест. Замин ҳам аз хоб бедор мешаваду сабзаҳо медамад. Бубинед, бубинед, замин сабзу хуррам шуд. Ваф, ваф! Барои ҳамин ранги баҳор сабз аст. Фаслҳои сол, фаслҳои сол. Ин китоб дониши шуморо зиёд мекунад. Марҳамат, онро хонед. Як сол чор фасл дорад: баҳор, тобистон, тирамоҳ ва зимистон. Ҳар фасл се моҳ дорад. Март, апрел ва май моҳҳои баҳоранд. Моҳи март баҳор меояд ва ҳамроҳаш гармиҳои аввалинро меорад. Осмон қариб ҳамеша пурабр аст. Борон меборад, борони сел, барқ медурахшаду раъд меғуррад. Дар баҳор шабҳо кӯтоҳтару рӯзҳо дарозтар ва 21-уми март бошад, ҳар ду ба ҳамдигар баробар мешаванд. Дар он рӯз мо иди бо шукӯҳи Наврӯзро ҷашн мегирем. Дар моҳи апрел ҳаво боз ҳам гармтар мешавад. Ҳама ҷо сабзу хуррам, дарахтҳо гул мекунанд. Дар саҳро кор дар ҷӯш аст, кишт мекунанд, донаҳо месабзанд. Борони селаш чӣ хел борон аст? Борон чандин хел мешавад: найсон, шохборон, симсим, борони сел, резаборон. Дар фасли баҳор ҳама намуди боронро мушоҳида кардан мумкин аст. Баъди апрел май, моҳи охири баҳор меояд. Моҳи май хеле форам аст. Савту садои паррандагони хушхон аз ҳар тараф ба гӯш мерасад. Дар ин моҳ паррандаҳо лона месозанду тухм мегузоранд. Дар марғзор шапаракҳо парвоз мекунанд, занбурон асал мегузоранд. Эҳа, ана чӣ гуна фасли пурбаракат будааст баҳор! Ваф, ваф! Акнун ман дар бораи баҳор бисёр чиз медонам. Ман ҳам бисёр донистам. Баҳор се моҳ дорад: март, апрел, май. Вақти баҳор меояд, тамоми табиат бедор шуда ранги дигар мегирад. Ана инро пешвоз гирифтани баҳор мегӯянд. Ҳама чизро бо чашми худ дидем, тамошо карда лаззат бурдем. Симурғ пеш Равшан. Биёед, ба боғ рафта ниҳол мешинонем. Инаш боз беҳтар мешавад, бачаҳо. Хуб фикр карда ёфтӣ, Манижа, офарин ба ту. Акнун, бачаҳо, ман бо шумо хайру хуш мекунам. Охир маро дар дигар ҷой низ бачаҳо интизоранд. Хайр, бачаҳо, то боздид. Хайр, Симурғ. Ташаккур ба ту, Симурғ.